салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дастаи Бавария ивазкунандаи Роберт Левандовскиро пайдо кард, вале ба гуфтаи худашон инҷо Тоттенхем гуфтани мушкилӣ вуҷуд дорад. ин ҳам дар ҳолест ки дастаи Мюнхенӣ ҳоло ҳам барои хатти маркази ҳамларо пур кардан гирди бозори трансферӣ тоб мехӯранд. яке аз инсайдерони мӯътамад Фабрицио Романо имрӯз дар саҳифаи иҷтимоии худ навишт ки раҳбарияти дастаи Бавария ва сармураббӣ Юлиан Нагельсман номзадии Харри Кейн аз Тоттенхемро миёни худ муҳокима карданд. ҷаноби Фабрицио навиштааст ки ба ман гуфтанд ки раҳбарияти Бавария ва Юлиан Нагельсман Харри Кейнро беҳтарин бозигари услуби Бавария ва футболи Бундеслига мешуморанд. онҳо мутмаинанд ки Кейн метавонад ба Левандовскии нави Бавария табдил ёбад, аммо мушкилие ҳаст ки Тоттенхем ном дорад. Тоттенхем воқеан нияти фурӯхтани Кейнро надорад ва ин тобистон ба фурӯш гузоштани он воқеан ғайриимкон аст. аммо оянда дастаи лондонӣ мехоҳад ба Кейн шартномаи нав пешниҳод кунад то аз кӯшиши Бавария тобистони оянда пешгирӣ намояд, гуфтааст Фабрицио Романо. раҳбарияти бошгоҳи Мюнхенӣ гуфтанд ки барои Харри Кейнро ба даста овардан мушкилие бо номи Тоттенхем вуҷуд дорад. ин медонед ба чӣ монанд аст? ман ҳам мехоҳам ки бо як духтари зебои борикмиён ошиқ шавам, вале зана гуфтани проблема ҳаст. муҳташамтарин рақобат дар чанд моҳи оянда ин бархурди Ислом Махачев ва собиқ чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера мебошад ки қарор аст моҳи октябр барои камарбанди чемпионии озод бо ҳам дохили қафас шаванд. шумо аз бархурди онҳо чиро мунтазиред? сода карда гӯем кадомаш ғолиб мешавад. ман рақобатҳои Оливераро дида ба ғолибияти Махачев андаке шубҳа дорам, вале ин дохили қафас маълум мешавад. аммо ба ин бояд розӣ шуд ки ҳар ду рақиби ба якдигар арзандаанд ва пешгӯии дидори онҳо мушкилтар аст. Чарлз Оливера бошад ба пирӯзии худ аз ҳамсараш дида зиёдтар боварӣ доштааст. инро худи ӯ чанд рӯз пеш гуфта буд ва имрӯз ҳам такрор кард ки ман ба кафолат мегӯям ки камарбанди чемпионӣ аллакай аз ман аст ва дар ин рақобат ман бори дигар ҷоизаи худро ҳимоя мекунам ва ба ин шубҳа ҳам надорам. камарбанди чемпиониро аз ман як маротиба гирифтанд ва ин бароям хеле мушкил буд. ман шунидам ки чӣ хел падарам ашк мерехт ва духтарчаам мегуфт ки камарбанди ман куҷост, вале муҳимтар аз ҳама ман тафаккури чемпиониро нишон додам, ҳатто пас аз он чизе ки рӯй дод, гуфтааст Чарлз Оливера. меросбари Ҳабиб дар омори худ як шикаст дорад ва ҳарифи ӯ Чарлз Оливера дар 42 маротибаи размаш 8 маротиба дучори шикаст гардидааст. акнун ба андешаи шумо аз омори қавқозӣ ҳамон 1-2 мешавад ё 8 Оливера ба 9 табдил меёбад? инро вақт муайян мекунад. рӯзи 31 июл дастаи Реал Мадрид бо дастаи Ювентус бозии рафиқонаи пеш аз оғози мавсим доир хоҳад кард, вале баъди ин бозӣ дастаи шоҳона барои ҷоизаи Суперҷоми Аврупоро ба даст овардан бо дастаи Айнтрахт рӯбарӯ хоҳад шуд. ду бозии мушкили шогирдони Карло Анчелотти дар 15 рӯзи оянда. дастаи Айнтрахт мавсими гузашта чемпиони Лигаи Аврупо шуд ва Реал ғолиби Лигаи Чемпионҳо ки бузургтарин дастаҳои аврупоиро шикаст дод. хулас Карло Анчелотти ҷоизаи навбатиро ҳам ба даст овардан мехоҳад ва ба суоли он ки Реал бо кадом ҳаят муқобили Айнтрахт мебарояд чунин ҷавоб дод: ҳаят ҳоли ҳозир ба он ҳаяте монанд аст ки Лигаи Чемпионҳоро гирифта буд. инро бояд ба назар гирифт. бозӣ бо Айнтрахт идомаи бозиҳои мавсими гузашта аст ва мо мехоҳем ки он мавсимро бо ҷоизаи ҷоми Аврупо хотима диҳем. рӯзи шанбе муқобили Ювентус бо он ҳаяте бозӣ мекунем ки муқобили Айнтрахт ба майдон мебароянд, гуфтааст Карло Анчелотти. хулас дар бозӣ муқобили Ювентус маълум мешавад ки киҳо муқобили Айнтрахт ба майдон мебароянд. ҳамин Эден Азаро ки дар майдон дидед, Реал шикаст хурд гуфтан гиред. Левандовски гуфта аз ҷой бархостед, вале мисле ки лидери Каталониё Усмон Дембеле мешавад. дар бозии дӯстонаи пеш аз оғози мавсим муқобили Ювентус фаронсавӣ дубл кард ва исбот намуд ки Хави Эрнандес барои кӯшиши ӯро нигоҳ доштан иштибоҳ накардааст. фақат ба қавли мардуми худамон дили ӯро ёфтан дар кор. Хави Эрнандес сармураббии Барселона ҳам аз ӯ умеди зиёд дорад ва дар мавриди истеъдоди ӯ гуфтааст ки Дембеле дар бозии охир исбот кард ки ба чӣ корҳое қодир аст. ӯ бозингари махсус аст ва чунинҳо хеле каманд. ӯ ба бозии мо кӯмаки калон мерасонад. Усмон қодир аст ки бозиро дигаргун кунад.
ҳар бозингар қодир нест ки дар футболи муосир раванди бозиро тағйир бидиҳад. Дембеле ин корро карда метавонад. аз моҳи ноябр ман дигар ин футболбозро намешиносам. вақтҳои охиру маро хеле шод мекунад, гуфтааст Хави Эрнандес. шояд ҳамагон бигӯянд ки Усмон Дембеле баъди омадани Хави дигар шуд, вале ин вариант дуруст нест. ӯ баъди зангирӣ ба қавли одам шуд. ана чӣ маъно дорад зандор будан? дигар ба пойгаи мошинҳо намеравӣ, бургер дархост намекунӣ, шабҳо дер намеоӣ, оимчабозӣ камтар мешавад. зангкалонӣ баъзан фоида дорад. инро ману Усмон ва онҳое ки ҳоло тамошо кардан механданд ҳамоно мефаҳманд. атлетико ҳам Криштиануро нахарид. дигар намонд дастае ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунаду аз Роналду даст накашида бошад. ӯ дирӯз ба Манчестер Юнайтед баргашт, вале ин баргашт ба хотири дар ин даста боқӣ мондан не, балки барои ҷанҷоли хеле калоне будааст. португалӣ ба раҳбарият аз ҷумла бо сармураббии даста Эрик тен Хаг вохӯрӣ анҷом дод ва суҳбати онҳо хеле тезу тунд паси сар шуд. Криштиану ҳоло ҳам дар ақидаи худ устувор аст ва мехоҳад ба дастае равад ки ин мавсим дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад. қаблан Атлетико Мадридро довталаби асосӣ барои харидории Роналду мегуфтанд, вале имрӯз президенти бошгоҳи Атлетико Мадрид ин овозаҳоро афсона хонд ва гуфт ки ман намедонам ки таърихи ба дастаи Атлетико омадани Криштиаnuро кӣ бофтааст. ба Атлетико гузаштани Роналду ғайриимкон аст, гуфтааст Энрике Сересо, президенти бошгоҳи Атлетико Мадрид. ҳамчунин дар ин баробар овозаҳо пайдо шуд ки дастаи Бавария барои ҷои Левандовскиро пур кардан ба харидории Роналду остин барзадааст, вале ин фарзияро низ директори дастаи Бавария Оливер Кан рад намуд. ӯ изҳорот додааст ки барои дуруст ба роҳ мондани кори худ мо ин масъаларо муҳокима кардем. ман боварӣ дорам ки Роналду яке аз бозингарони беҳтарин дар ҷаҳон аст, вале мо ба хулосае омадем ки дар айни замон он ба фалсафаи мо мувофиқ нест, гуфтааст Оливер Кан. вақте аз ҳама ҷо ҷавоби рад гирифт, маҷбур шуд ки ба Манчестер баргардад, вале ҳоло ҳам андешаи худро дигар накардааст. ӯ бо Тен Хаг суҳбати як ба як гузаронид ва мураббии ҳолландӣ мисле ки барои ӯро дар даста нигоҳ доштан муваффақ намешавад. дар назди баъзаи бошгоҳи англисӣ ӯро ҳамроҳи агенташ Жорже Мендеш мушоҳида карданд ва ба иттилои сарчашмаҳои хабарӣ Жорже Мендеш аз дастаи Манчестер дархост намудааст ки бо Криштиану боз шартномаи ҳамкорӣ банданд ва ин мавсим тавассути иҷора ӯро ба дастае бидиҳанд ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ карда метавонад. имсол девҳои сурх аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо маҳрум шуданд ва ин боис гашт ки португалӣ ду пой дар як мӯза хостори ба дастаи дигар гузариш карданро намуд. ана инро мегӯянд яку як бора 360 дараҷа гардиш ёфтани ҳаёт. хеле зиёд мунтазирам ки Роналду дар Лигаи Аврупо бо ҳамон чеҳраи норозиёнааш муқобили дастаҳои Апоэл ва Кайрат дар дақиқаи 75-уми бозӣ ба ҷои Решфорд ба майдон барояд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.